соли панҷум мебошад ки бобо ашуров дар стансияи ёрии таҷлии тиббии шаҳри хуҷанд ба ҳайси ронанда кору фаъолият дорад. Бинобар андешаи ӯ дар ҳар кор мушкилоте ҷой дорад. Мушкилии кори худро ронанда дар набудани рақамгузории ҳавлии муроҷиаткунандагон медонад. ба шаҳрвандон мана муносибат менем кор мекунем, худоя шукр ҳамааш нағз, ҳама бозабони хушгусел монанд. моям аз ваҳо розӣ. Фақат як илтимосумо ҳаст ки соли 2020 ҳамин нӯмери дароша нӯмери ҳавлӣ гӯед соати 3-4 шаб мерид нест аст. ҳам бис ҳал кард мо ташвиқ мекушем. ҳам асмҳо илтимос мекунам ки соли 2020 ҳамон ваёшона мона нӯмери дароша ҳамашани баъзи баъдишанда нест аст. ҳам асмҳо илтимос мекунам ки ҳамин ваёшона кунам нӯмери дара вай кунад. Дига ҳамаш нағз. Алло, скорая. Адрес. дар стансияи номбурда ҳамеша кор дар ҷӯш аст. бинобар гуфти сартабиби стансияи номбурда, кормандон дар се баст ба сокинон хидмат мерасонанд. муроҷиати сокинон дар як шабонарӯзӣ то 100 нафарро дар бар мегирад. стансияи ёрии таҷлии тиббии шаҳри хуҷанд фаъолияташ шабонарӯзӣ мебошад. Ба 180 000 нафар аҳолии шаҳри хуҷанд мо шабонарӯза 24 соата хизмат мерасонем беист. барои хизматрасонӣ дар шаҳри хуҷанд 11 бригадаи ёрии таҷлӣ ташкил шуда мебошад ки шабонарӯза хизмат мерасонанд. ҳамаи инҳо дар соҳили рост, дар соҳили чап 5 та бригадаи ёрии таҷлӣ мавҷуд мешавад. дар соҳили рост, яъне зери стансияи мо дар кӯчаи Дилбар Раҳимов 4 ҷойгир мебошад. дар он ҷо 6 бригадаи ёрии таҷлӣ ба шаҳрвандон хизмат мерасонанд. дар як шабонарӯз тахминан 100-150 нафар шаҳрвандон муроҷиат мекунанд, яъне даъват ба амал меояд. танзимгарон бо тезӣ даъватро қабул карда ва бригадаҳои сайёрро ба ҷои даъватшуда мефиристонанд. таҳлили кормандон нишон медиҳад ки муроҷиати сокинон нисбат ба соли қаблӣ бештар ба қайд гирифта шудааст. давоми 11 моҳи соли равон 41 000 муроҷиати шаҳрвандон қабул карда шудааст. масъалаи дигаре ки имрӯз кормандонро ба ташвиш овардааст, ин занги бар дурӯғи баъзан аз сокинон аст. албатта дар ин ҷо мо ҳисоботро мебинед, дар ин ҷо даъватҳо ҳаст ва даъватҳои бар дурӯғ ҳам қайд мешаванд. бисёри бачаҳо кӯдакон ёки наврасон баъзан бар дурӯғ даъват медиҳанд. баъзан шаҳрвандоне ҳастанд ки даъватҳо метиҳанд ки бар дурӯғ мерим ҳамон суроға ба мисол ёки даъват кардагӣ не ё суроға ёфт намешавад. ин хел намуд одамонро мо аз рӯи телефони мобилишон ага аниқ бошад ба мақомотҳои корҳои дохилӣ хабар медиҳем ки чора дида бурад. хидматрасонӣ ба сокинон боша ройгон баромонда шудааст. баён дошт намояндаи стансияи ёрии таҷлии тиббии шаҳри хуҷанд. ҳоло дар ихтиёри коргоҳ 13 нақлиёти тиббӣ махсус вогузор карда шудааст ки аз онҳо 11-ҳояшон шабонарӯз кор ва фаъолият мебаранд. шурӯъ аз соли 2020 боз чанд бригадаи нави ёрии таҷлӣ ташкил карда мешавад. албатта бо зиёд шудани аҳолии хуҷандшаҳр ин даъватҳо зиёд шуданд. мо ба нақша гирифтем ки ташкил кардани бригадаҳои нави ёрии таҷлӣ дар соли 2020. гузориши Наргиз Мамасолеҳ, Комрон Ҳусейнзода,